салому алейкум дӯсто, умедворам ки сеҳату сарбаланд хонавобод ҳастед. ҳамин рӯз бо як видеои дигаре бикунам. Як одам навистааст ки меге ки ман гуфта бошам ки занакора ҳурмат кунед, яъне хеле дуруст занакора ҳурмат кунед занотона. Меге ки мо ҳурмат мекунем чӣ вақт ба ё моро дӯст намедоранд. охай ту ай куҷо медонӣ бародар дӯстат намедорад? Агар ки дӯстат надорад қатъи ту зиндагӣ мекунад, агар дӯстат надорад ба тараф фарзанд мекунад. иҷа агар рафтаво ки дӯстат надорад, масалан ба хотири фарзандош, ба хотири зиндагиш, ба хотири бахтиш ки агар қатъи истода бошад, ҳис кунӣ ки дӯстат намедорад, бародар айбои хита, яъне ки ами рафтори хита ки ту чӣ хел рафтор мекунӣ, ҳамун хислатҳои хита биомӯз. Ки масалан ту чӣ хел рафтор кардаисти қатъи ҳамон ки вай тура дӯст намедорад. Барое ки зан дӯст бидора мардака, агар ки дӯстиш намедорад, гуфа ки дӯстиш бидора, зан бояд ҳис кунад ки шӯи бо эътимод дорам, масалан шӯи надёжнӣ дорам да. Масалан мехоҳӣ ки дӯстат бидора, ту дӯстиш бидор. Мехоҳӣ ки гапҳои хубат бизана, гапҳои хубаш бизан. Мехоҳӣ ки навозишат куна, навозишаш кун. мехоҳӣ ки либос сар даҳани хеле тоза боша, озода бошӣ, сар даҳани занат ҳам озода кун, либосиш тозаш пӯшон. Мехоҳӣ ки хӯроки хуб бихӯрӣ, ба ӯро ҳам хӯроки хуб бихӯрон. Масалан ҳар як чӣ противположение мегӯянд. Противположение, масалан дар муқобили алов овай, дар муқобили шаб рӯзай, дар муқобили бигем ки офтоб маҳтоб, дар муқобили хунук гармӣ. ҳама чӣ противположение хича дора, ҳар як чӣ худаш хеле вобастагӣ дора. Масалан об наметавонад дар муқобили оташ беста, чунки иш гарма, иш хунук. Хунук дар муқобили гармӣ наметавонад истода. Шаб дар муқобили торикӣ, дар муқобили рӯз. Ҳамаи ҳамиҳо, ҳамин оила ҳам ки боша, ҳамин хелай. Ту ки дӯст надорӣ, вай дӯстат намедорад. Ту ки гапи хуб назанӣ, вай гапи хуб намезанад. ту ки масалан агар либоси хубаш наёрӣ, напӯшониш, вайам намепӯшад. Набош чия пӯшад? Мебиниш ранги лӯли ай баъд. Сар даҳанаш кандагӣ, лӯливори айнаи тапакои гов меояд, бӯи ҳафқар кардагӣ. Масалан ки ҳамин хелай, ҳар як чӣ ба худаш противположение дорад. ана барои ҳамин бародаро ва рӯз додувои вағитшиғ накунед, то ин ки шаб дар ҷойгах зорашу накунед. бародарҷон хеле қаҳро ёра наёре ки ёра як қаҳр кунад, бисёр везебам ва ҷартасти гӯзи лӯвои тата мебарорам. Саломату сарбаланду муваффақ бошед. лайк бизанед илтимос, подписатсия кунед, гапҳои беҳуда, гапҳои бемаънӣ назарӣ нанависед. худо нигаҳдортон бошад.